ассалому алайкум шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ, ман аз номи худам ва аз номи аъзоёни ҳаракати сиёсии мардумии демократии Тоҷикистон аммо тамоми шуморо бо иди Наврӯз табрик гуфтам. ба шумо ва аҳлу оилаатон тамсиҳати хонаободӣ, хушиҳои рӯзгорро хоҳам. бигзор ҳар як нияти доштаатон ҷомеӣ амал бошад. саломат бошед ва диққататон.